Салому алейкум, бародаро. Имрӯз я набор мекунем. Мода барфай. Барфика бисёрам нестаю. Инҷа плантация худмона. Ино дарахтҳои ясолан. Ҳамашон ясолан. 6 метр қад доранд. 6,5 метр то 7 метр қад доранд ино. Плантация шудагиан ино. Также зичкара питони караги будем, ура фрухтемш тамомш кардем. Ниҳолора бо дига ҷода дорем. Ана ино 6,5 метр то 7 метр чен караги нестем инора. Танашанам хела. Так, мақсади мо гап чай? Ҳозир чӣ мекунем? Я агротехникаро мефаҳмонем. Бисёри одамо мақсад мо клиентҳо да кӯча рӯй мекунем, мегем ки 10 сантиметр танаша мемонем, рӯй мекунем, технический срез намекунем. 10 сантиметрша мемонем, технический среза худи клиентҳо мекунам. Барои чӣ? Барои чӣ мо технический срез намекунем? Ҳозир инҷа як кӯчата нишон метавем. Ани кӯчат ҷошта мондаги ани чӣ хел ки дидесе, ана ҷаста барфай. Дидем барфай, барф мезана, дурниш медроя, ани танара мепуса, барф мезана, чӣ мега боро мезана, танара манҷара мепусона. Агар ки мо 10 сантиметр ангами кӯча 10 сантиметр аз замин боло танаша монем рӯй кунем, 3 сантиметр 2 сантиметр анамиҷаш мепуса, чикор ки куна фар надора мода. Агар мо технический срез кунем, ин замин кити баробар бурему рӯй кунем, уда мақсад пешта ҳозир мешинонед, мумкин пешта барфай бороне инҷара мақсад мепусона. Агар 10 сантиметрш монем, болош мепуса, танаш мемона, тагш мемона. Баъд вақти технический срез, инам як технологияш, агротехникаш, вақти технический срез аз 20 феврал то 1 март. Яъне ки саршавии баҳорда уже технический срез бояд шава. Ҳозир допустим имрӯз 26 ё 25 январ, оли як моҳи дига ҳастай. Мақсад баъди як моҳ ай 20 феврал то 1 марта ин касе ки дар клиентҳои мо тамошо кардаеса боша 10 сантиметр ҳоли эста ай 20 феврал замин кити баробар, яъне ки 1 сантиметр 2 сантиметр 3 сантиметр 5 сантиметр намемонед, замин кити баробар мебуре. Мақсади замин кити баробар буридан, агар мо ай болош бурем 5 сантиметр монем бурем, так шохчаҳои нав, танаи нав ай манинҷаш, яъне ки ай боло мебуроя. Агар ки ай боло буромад, гуфта намешавад, шамол мешавад, любой территория ҳар хел чӣ мега природный климат дора, шамолда мумкин бизана бишкана. Мақсад ӯ тез калон мешава, мақсад тез авҷ меояд, баргош калон мешава, як шамолда мумкин чапа куна. Агар ки мо замин кити баробар бурем, ӯ ай таги замин мебуроя, вай бақват мешава, вай ягон шамол бардошта наметавона. Хай ҳами агротехника ҳамин рӯзда насиб куна бо дальше дига чизоша мефаҳмонем. Ҳисоби ки имрӯз барф буд, гуфтем ҳамин чиза фаҳмонем клиентода. Кӯчатҳо ҳастай, оле кӯчатҳо мулай инҷада плантация дига ҷода бо кӯчатҳои М1 шантон дорем. Касе ки дар корай обязательно алоқа буроен. Бо қаламча, нашоти қаламча бисёр заказ қабул кардастем. Бо аксия дорем, нашоти қаламча бо як чиёш дорем, беягомсиш кити рӯйш мекунем, ҳамхел чизош ҳастай. Касе ки қаламча дар кор боша, обязательно мода алоқа буроен. WhatsApp дорем, WhatsApp да алоқа буроен, ҳама чизша мефаҳмонем, ёд метем. Хай касе ки меҳмонай, обязательно мода канали мода подписаться кунен. Ай пас то имрӯза мақсад ҳар вақт видео мода чизои фоиданок мебуроя, насиб куна. Хай саломат бошем бародарон.